салом алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Имрӯз айдина ай якум саршави баҳор барф боридеста. Барои ма хостам аввал барфа шумо нишон дидем ки баҳори мо барф қатисаши моҳи март. Ина ғавси барфа бинед чанд қадар. И душанбе ай душанбе. Ана примерно 35-40 сантиметр роз гирашта бо рафтеста. برای همی یک بار شما را تبریک میکنم برای بهاری سیربرف. نه شاید میپرسیدین که چند قدر برف زدگه فهمینا. پریمرنا 35 تا دورتر میگیریم ببینید 35 سانتی متر. ассалому алейкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. имрӯз хостам шуморо ба ширкати атомӣ ба кор даъват кунам. дар ширкати атомӣ бениҳоят кор осон аст, вале шахси худ намесозад. ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун. таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. дар ширкати атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. ширкати атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. ширкати атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. пас биё дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо интизор. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо инами кожинкои ҳастанд, кожачои без рукавка, бояд рукавадор. ина рукавадор шумо нишон додем. ё 350 сомон буданд. ҳозир 300 сомон шидагианд. 300 сомон. як 4-5 та аст, иткаш аст, сафедш аст, инаиш аст, бо як намуди дигаш. зуришон да чи ай? ё кожаш ғавси тозаи зурай, ҳол бо мо подробно нишон медем, инаи поягишам бинед. кожаш ғавси тозаи, баъд ё Пекинан, Ӯзбекистон нестанд. ина ё остиндоршанд. остиндорош 300 сомон, беостиндорш 250 сомон. тозашам, баъд нигоҳ кунед, мехшам фарқ мекунад. мехшам хеле калонай. нигоҳ кунед, хеле майда мондаги нест, ранги ӯзбекскиёри майда нест. ина разницаша нигоҳ кунед, чӣ хел зурай. қабл бо май пештар нишон метавам. ина пӯстчам, баъд чӣ дорад, миёнбандак дорад, миёнбанд дорад. ина патош вабше намекунад, мехош вабше намекунад. ҳай чӣ хеле ки медонед, дигари истеҳсоло ҳаста ки моошон худ ба рехтан мегирад. ина бинед, ина и цветчам ҳастай. ҳай бо ма подробнитар ҳамаш ай пеш шумода нишон метавам, хушрӯтар гада. айёшам ҳастай. ёшам 350 сомон, ё 500 сомон будан, чӣ хеле медонед, на 350 сомон. размерашон то 54 ҳаст. ина ё без рукавкашам 250 сомон. ё ҳам Пекинан. ҳам чизе нишон додестам шуморо ки мегирен, раҳмат мегӯем, анам ё ҳам. барое ки ӯзбекскиёша се равно маълум ай ки намешаванд. ана ёш ба дараҷаи оли зуран фасон. ёра шуба мегӯянд, шуба. то размери 62 ҳастай, 62 пуш ҳастай. нархи ё аввал 1000 сом буданд, ҳозир 700 сомониянд. 700 сомон шубаи қоидавӣ. то размери 62 барои апои бузбаланд. ина марамат бинед. гревонош мех дорад. баъд санги сваровскати абшиват карда гирд ба гирдаш қоидавӣ. остиношам мех дорад, санги сваровски дорад. хайра каси пӯшидагие медонад. 1000 соми ман роӣ кардаги будам Россияям ё. ҳозир ина 700 сомон барои ки баҳор шидестай мода. хай мода ҳозир хунукай барфай не ки 3 рӯз пас уже афтоб сар мешавад. барои ҳамин хай ё арзон кардан ки чизошона фурӯшанд. ина бинен уже ай кожаш маълум ай, ай мехш маълум ай ки качество вообще дига ай. замину осмон фарқ мекунад. ҳам мехш, ҳам качестваш, ҳам кожаш. ина ҳама ина маркҳо ҳастанд. без рукавка ва рукавадор. ина ё рукавадор шай. саб сафед снегурочка боша марҳамат. ина и хеле цветаш. баъд иҷа ҳастай, ина чиёи плашои дидестен, плашо 1000 сом буданд, ҳозир 700 сомон. айёам шубоам 1000 сом буданд, ҳозир 700 сомон шудагианд. размеро то 62 пуша ҳаст. 700 сомонӣ. касе ки Россия дай бигира выгоднее, барое ки уже ё двойной цена. ин ҳами шубо 700 сомон.
бинед чӣ хел фасони зуран 700 сомонӣ. бозор беҳад хунук имрӯз дигар соз гап зада нашид, вале ҳамон ҷо овоз мондеста. чизе ки шумо заказ мекунед ман гарантияша ман метавам дилпур шумо чизтона заказ кунед то размери 54 пуша дорад. хеле 56 пуш 58 ҳам мешава, неки конкретиш 54 ай хел бугӯи 56 пуша мепушаш. ина нигар кунед кожаро ман пеш нишон медам шумо бинед. кожаи ғавси зур дорад. хай савдогар таъриф кесае ки намекана мо медонем бе савдогарам ки ё пашмошон намерезай хеле аҷиб буд зуран. кадом як даркор мешава марҳамат дилпур заказ кунед дилпур. ҳам шуборо як бор дигар нишон метавам бибинед. шубошам ба дараҷаи олӣ зуран, ба дараҷаи олӣ 1000 сум будан 700 сомон шидаги ҳанӯзи дани время. касе ки дар канал подписатсия кардаги нест марҳамат подписатсия кунед. касе ки подписатсия кардагиай битавонед ҳамира ба ёр дӯстотон равон кунед ки хеле чизои арзон шидагиай омада харидорӣ кунанд. боқӣ сарбаланд обод бошед. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳафиз.